муродов саид соли 1993 бо аҳли оилааш аз ноҳияи вахш ба шаҳри ҳисор омада дар ин ҷо ба ҳайси омӯзгор ба фаъолият оғоз менамояд. бо тавсияи холааш рано сайдалиева дар хонаи маскун гардида 6 сол зиндагӣ мекунад. чун хона ба касе тааллуқ надошт, муродов саид хонаро ба номи худ ҳуҷҷатгузорӣ менамояд. баъди чандин соли зиндагӣ холааш рано сайдалиева бо аҳли оилааш зӯран даромада дар хонаи саид маскун мешавад ва даъво мекунад ки хона аз они ӯст. саид бояд ин хонаро бо аҳли оилааш тарк намояд. ҳарчанд саид ба ӯ мефаҳмонад ки ин хона ба касе тааллуқ надошт ва зиёда аз 10 сол мешавад ки хонаро ба номи худ ҳуҷҷатгузорӣ намудааст, аммо холааш кори ӯро ғайриқонунӣ хонда аз хона берун намешавад. дар натиҷа муродов саид бо аризаи даъвогӣ ба суд муроҷиат мекунад. ва маълум шуд ки хонае ки ман менишастам кӯчаи ҷомӣ хонаи 20 ҳуҷраи 28 ба ягон кас тааллуқ надошт, бесоҳиб будааст. خیر بسازی خانه من صاحبش. муҳтарам суд бинед чӣ қалоб ҳастанд бо дар ин ҷамъ. ин баҳс ба манфиати кадоме аз тарафҳо ҳал мешавад. агар мехоҳед аз натиҷаи он бохабар шавед, пас барномаи мурофиаро тамошо кунед. суд меояд, хоҳишмандам аз ҷой бархезед. ассалому алайкум, марамат чинед. маҷлиси судӣ кушода эълон карда мешавад. баррасӣ карда мешавад дар маҷлиси ошкорои судӣ парвандаи гражданӣ аз рӯи даъвои муродов саид нисбати сайдалӣ ва раъно дар бораи кӯчонидан аз манзили истиқоматӣ ве додани дигар манзили истиқоматӣ. раиси кунанда вализода таҳмина самиҷон, котиби маҷлиси судӣ фирдавс ашуров, даъвогар саид муродов, ҷавобгар раъно сайдалиева, адвокат некрӯз раҷабов, прокурор иброҳим холов, шоҳидон суҳроб мирзоев ва исроил тошев. шахсияти иштироккунандагони мурофиаи судӣ муайян карда мешавад. даъвогар марамат аз ҷоятон бархезед. ном, насаб, номи падар. муродмадов саид қутбиддинович. сол, моҳ ва санаи таваллуд. 13 сентябри соли 1972. ҷои таваллуд. ноҳияи вахш. миллат. тоҷик. таҳсилот. олӣ омӯзгорӣ. ҷои кор, вазифа. шаҳри ҳисор, мактаби рақами 1 омӯзгор. вазъи оилавӣ. оиладор, соҳиби 2 фарзанд. ҷои истиқомат. шаҳри ҳисор, кӯчаи ҷомӣ, хонаи 20 ҳуҷраи 28. шумо пештар суд шудаед? не. адвокат, прокурор вобаста ба шахсияти даъвогар савол доред? оиди шахсияти даъвогар савол надорам. муҳтарам суд, оиди шахсияти даъвогарам савол надорам. марамат даъвогар ба ҷоятон бишинед. шахсияти ҷавобгар муайян карда мешавад. ном, насаб, номи падар. Сайдалиева Раъно Раҷабовна. сол, моҳ ва санаи таваллуд. 20 январи соли 1961. ҷои таваллуд. шаҳри ҳисор. миллат. тоҷик. ҷои кор, вазифа. айни ҳол хонашин. вазъи оилавӣ. модари 2 фарзанд. ҷои истиқомат. шаҳри ҳисор, кӯчаи абдураҳмони ҷомӣ, хонаи 20 ҳуҷраи 28. шумо пештар суд шудаед? бале. кай ва бо кадом модда? соли 2011 бо моддаи 247 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон суд шудам. адвокат, прокурор вобаста ба шахсияти ҷавобгар савол доред? муҳтарам суд, вобаста ба шахсияти ҷавобгар савол надорам. муҳтарам суд, оиди шахсияти ҷавобгар ягон савол надорам. марамат шинед. шоҳидон мирзоев ва тошев, хоҳишмандам то даъват шуданатон барои додани нишондод аз толори маҷлиси судӣ берун бароед. тибқи талаботи моддаи 18-23 кодекси мурофиаи граждании ҷумҳурии тоҷикистон, иштирокчиёни мурофиаи судӣ шумо ҳуқуқ доред нисбати раисикунанда, котиби маҷлиси судӣ, адвокат ва прокурор радиа баён намоед. даъвогар, шумо нисбати раисикунанда, котиби маҷлиси судӣ, адвокат ва прокурор радиа доред? муҳтарам суд, ман радиа надорам.
марҳамат шинед. ҷавобгар. محترم суд من ردیه ندارم. марҳамат шинед. адвокат. муҳтарам суд бо ҳайати розиям раддия надорам. прокурор. Muhtaram sud, man ba hayati sud roziyam, raddiya nadoram. марҳамат шинед. муҳтарам иштирокчиёни парванда тибқи талаботи моддаи 37, 43, 50, 58, 60 ва 140 кодекси мурофиаи граждании ҷумҳурии тоҷикистон ба шумо ҳуқуқ ва ӯҳдадориётон фаҳмонда дода мешавад. шумо ҳуқуқ доред парвандаро дар суд шахсан ё бо воситаи намоянда пеш баред, бо маводҳои парванда шинос шавед, аз он иқтибос ё нусха гиред, оид ба рад намудан ариза пешниҳод кунед, далелҳо оваред ва дар таҳқиқи онҳо иштирок намоед. ба дигар шахсони иштирокчии парванда саволҳо диҳед, ба суд байноти шифоҳӣ ва хатӣ диҳед ва нисбат ба санадҳои судӣ дар ҳолати розӣ набудан шикоят пешниҳод намоед. даъвогар шумо ҳуқуқ доред асос ё мавзӯи даъворо тағйир диҳед, андозаи талаботи даъвогиро зиёд ё кам намоед. ҷавобгар шумо ҳуқуқ доред даъворо эътироф намоед. тарафҳо шумо метавонед парвандаро бо бастани созиши оштӣ ҳал намоед. тарафҳо даъвогар ба шумо ҳуқуқ ва ӯҳдадориётон фаҳмост? محترم سود حقوق با ودایم فهم است. марҳамат шинед. ҷавобгар ба шумо ҳуқуқ ва ӯҳдадориятон фаҳмост? محترم суд ба ман ҳуқуқҳоям фаҳмост. марҳамат шинед. суд ба муҳоятан баррасӣ намудани парванда шурӯъ менамояд. аризаи даъвогир қироат карда мешавад. даъвогар муродов саид ба суд бо аризаи даъвогӣ муроҷиат намуда онро чунин асоснок намудааст ки соли 1993 ӯ бо аҳли оилааш аз ноҳияи вахш ба шаҳри ҳисор омадааст. дар мактаби рақами 1 шаҳри ҳисор ба ҳайси омӯзгор ба кор даромадааст. дар хонаи яке аз хешовандонаш иҷора менишастааст. дар ҳамин давра холааш сайдалӣ ва раъно ба ӯ калиди хонаи холие ки дар дасташ будааст дода гуфтааст ки гирад ва зиндагонӣ кунад. тӯли 5-6 сол ӯ дар ин ҳуҷра истиқомат намудааст. баъдан ба ҳукумати шаҳри ҳисор муроҷиат намуда огаҳ гардидааст ки манзиле ки ӯ дар он бо аҳли оилааш зиндагонӣ менамояд ба ягон нафар тааллуқ надоштааст. соҳиби пешинаи ин манзил кӯчида ба федератсияи русия рафтааст. баъдан ӯ ҳуҷҷатҳои лозимаро ҷамъ намуда бо ариза ба унвони раиси шаҳри ҳисор муроҷиат намудааст. дар асоси қарори раиси шаҳри ҳисор аз санаи 29 декабри соли 2011 ба ӯ манзили баҳсии воқеъ дар шаҳри ҳисор кӯчаи абдураҳмони ҷомӣ хонаи 20 ҳуҷраи 28 вобаста карда шудааст. баъдан дар асоси қарори комиссияи хусусигардонии амволи давлатии ҳукумати шаҳри ҳисор ба ӯ ҳамчун омӯзгор ки зиёда аз 17 сол таълим додааст манзили мазкур бепул хусусӣ гардонида шудааст. аз 18 июл то 29 июли соли 2016 ӯ бо рохати иттифоқи касабаи шӯъбаи маорифи шаҳри ҳисор барои табобат ба осоишгоҳи зумради шаҳри исфара рафтааст. дар набудани ӯ ҷавобгар сайдалӣ ва раъно зӯран омада дар манзили ӯ бо аҳли оилааш маскун гардида то ҳол зиндагонӣ доштааст. ӯ табобаташро қатъ намуда ба пеши холааш сайдалӣ ва раъно омада фаҳмонидааст ки ин кораш ғайриқонунӣ аст, хонаро холӣ намояд, аммо холааш аз хона набаромадааст. бинобар ин ӯ маҷбур шудааст ки бо ариза ба суд муроҷиат намояд. аз суд мепурсад ки даъвои ӯ қонеъ карда шуда сайдалӣ ва раъно бо аҳли оилааш аз манзили зисти ӯ воқеъ дар шаҳри ҳисор кӯчаи ҷомӣ 20 ҳуҷраи 28 бе додани дигар манзили истиқоматӣ кӯчонида шавад. даъвогар аризаи даъвогии пешниҳод намудаатонро дастгирӣ менамоед? محترم سود دستگیری میکنم. марҳамат шинед. ҷавобгар نه من دعوای پیشنهاد کرده را اعتراف نمیکنم برای که خانه من است. марҳамат шинед. суд ба пурсиши тарафҳо шурӯъ менамояд. муҳтарам даъвогар марҳамат вобаста ба даъвои пешниҳод намудаатон ба суд баёнот диҳед. من مرودوف سعید سال 1993 از ناحیه وخش و شهر ایسور کوش بستم و با مکتب رقم 1 شهر ایسور همچون آموزگار به کور شروع کردم. در یکی از خانه‌های شهروندان شهر ایسور اجاره می‌نشستم و سال 1995 خودم راهنما بانو کلیت خانه را به من دادند و گفتند که در اینجا اجاره نشین، خانه ما رو نگهداری کن. من در آنجا زیاده از 1 سال نشستم و با شهر ایسور و رئیس شهر ایسور عریضه پیشنهاد کردم تا اون که به من زمین نزدیک حالگی دهند و معلوم شد که خانه‌ای که من نشستم کوچه جامع خانه 20 حجره 28 بیان که از تعلق نداشت به صاحب بوده است. خیر به صاحب خانه من صاحبش. محترم سود بینید چه خراب هستن بودن جان.
шумо вазифа доред ки тартиботи муайяншударо дар мурофиаи судӣ нигаҳ доред. ғайр аз ин дар ҳолати такрор шудан нисбати шумо чораҳои қонунӣ андешида мешавад. фаҳмост? марамат шинед. даъвогар давом тед. баъдан ҳукумати шаҳри ҳисор ба ман гуфтанд ки ҳуҷҷатҳои лозимиро пешниҳод кунам. ман ҳуҷҷатҳои лозимиро ҷамъ овардаму ба ҳукумати шаҳри ҳисор пешниҳод кардам. ва соли 2001 бошад ба ман ҳамчун омӯзгори собиқадор хонаро ҳуҷҷат карда доданд ва дар он ҷо зиндагӣ кардам. соли 2016 18 июн ба ман аз тарафи иттифоқи касабии маорифи шаҳри ҳисор роҳхат доданд то он ки ба шаҳри исфара равам ва дар осоишгоҳи зумрад табобат гирам ва дар он ҷо будам. як бегоҳ оилаам ба ман занг зада гуфт ки холаам раъно маҷбуран омада ба хонаи ман нишаст ва аз он ҷо иҷоранишини маро пеш карданд. چی خیلی اجاره‌نشین خودت اجاره‌نشین باز اجاره‌نشین میشینونی ها шумо ҳуҷҷат надоред. конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон моддаи 22 манзили шахс дахлнопазир аст. ба манзили шахс зӯран даромадан ва касеро аз манзил маҳрум кардан манъ аст ба истиснои мавридҳое ки қонун муқаррар кардааст. даъвогар давом диҳед. табобатро қатъ кардаму ба шаҳри ҳисор омадам. ба назди ходаам рафтам. он касро огоҳӣ кардам ки хонаро холӣ кунанд, аммо ин кас саркашӣ карданд ва ман маҷбур шудам ки ба суди шаҳри ҳисор ариза пешниҳод кунам то он ки ин қалобро аз хонаи ман барорам. ҷавобгар хезед. шумо баёноти даъвогарро шунидед? بله شنیدم. онро тасдиқ мекунед? چقدر بیانید او رو من تصدیق کنم؟ او خودش همه کودکیش دروغگو به تواز دروغ گفته رفته گشته ایستاده است. шумо ба даъвогар савол доред? وای صدقه سوالی من شود آخر. марҳамат шинед. ман ба даъвогар савол дорам. марҳамат саволатонро метавонед ба даъвогар пешниҳод намоед. даъвогар шумо медонистед ки ҷавобгар сайдалӣ ва раъно хонаро пул дода харидааст. аз ки ба пул харидаст ва аз ҷо пул дорад? савол доред? муҳтарам суд ман савол надорам. шинед. баёноти ҷавобгар шунида мешавад. марҳамат ҷавобгар. من سال 1994 این خانه رو از مارین نام دختره خریداری نمودم با مبلغ $300. بعداً سال 1995 من همراه شوهرم و دو فرزندم مصلحت کردیم که برای روسیه برای کار کردن رویم. همین طریق من میدونستم که جیانم از ناحیه بخش به اینجا اومده زندگی میکرد، در اجاره می نشست. برده کلید رو به دستش دادم و گفتم که من سعید جان کلید رو گیر و رفته در خانه من شین، هم خانه رو نگاه کن، هم دو سمپلی که در اجاره میدهی با زن و فرزند یگون چی خریده میخورد یک جای. همین طریق ما به روسیه رفتیم. از تشویش‌های زیاد زندگی شوهرم سال 2006 بندگی کرد و او را گرفته به وطن خود برگشتم همراه فرزندانم و در وطن خودمون دفن نمودم. همین خیلی در خانه اپام موندم با دو فرزندم. چند مرتبه خواستم با اپام گفتم که من روم جیانم را گویم که خانه رو خالی کند. اپام گفت این نه خشتواری نقض نمیشد، مون خیلی یک روز نه یک روز خودش خالی میکند. همین خیلی یگون فکر نکرد. بعدا فهمیدم سال 2016 که وای خانه نو گرفته است و خانه نوش کوچیده رفته است. در خانه من اجاره نشین. چه خونه که خانه من اگه حجت نداره. خب کرده شیخ خودت اجاره نشین. باز اجاره نشین شینانده در خانه من. ба боми кас санг маандоз ки баргашта ба худат мезанад. даъвогар барои вайрон намудани тартиботи мурофиаи судӣ шумо огоҳида мешавед. марҳамат котиб дар протоколи маҷлиси судӣ дарҷ намоед. шинед. марҳамат ҷавобгар. فهمیدم که اجاره نشین شینانده است در خانه من. من با دو فرزند و دو فرزند اپام رو گرفته آمده در این خانه اجاره نشین در اومده نشستم و دیدم که اجاره نشین اوضاعش بیجا با ما طاقت نکرد. یک هفته پس از خانه برآمده رفت. همین طریق تا حالا در همین خانه زندگانی میکنیم. даъвогар хезед. шумо баёноти ҷавобгарро шунидед? шунидам. дурустии онро тасдиқ менамоед? тасдиқ намекунам. ба ҷавобгар савол доред? савол надорам. шинед. муҳтарам суд ман ба ҷавобгар савол дорам. марҳамат. ҷавобгар шумо ба кадом мақсад хонаатонро ба даъвогар додед?
من با اون مقصد دادم که جیانم است در هر در نگردد، کوچه به کوچه، اجاره به اجاره نگردد و در خانه من نشینن، هم خانه من رو نگاه و بین کنند، هم مبلغ به دست می آورد زندگیش رو پیش برد. من با جوابگر سوال دارم. مرحمت. جوابگر، شما غیر از منزل بحثی دیگر منزل استقامتی دارید؟ نه دیگر منزل ندارم. محترم سود، از معلوماتنامه کارخانه فری به قدیری شهر حصار برمیآید که سید علی و رانو در شهر حصار کوچه اسماعیل سامانی خانه 7 حجره 3 خانه استقامتی عبارت از 5 حجره دارد. از شما خواهش میکنم که با مواد پرونده همراه کنید. مرحمت به سود پیشنهاد نمایید. شنید جوابگر، پای در همه تحقیق دلیل ها معین کرده می شود. محترم اشتراکچیان مرافعه سودی فکر خود را درباره پای در همه تحقیق دلیل ها به سود بیان نمایید. دعواگر با صلاحیت سود. شنید. جوابگر با صلاحیت سود. شنید. ادوکات محترم سود، من پیشنهاد میکنم که پای در همه تحقیق دلیل ها از پرسش شاهدان سر کرده شده، بعدا دیگر دلیل های پرونده تحقیق کرده شود. شنید. پروکورور محترم سود، با صلاحیت سود. شنید. سود فکر طرف‌ها را شنیده در جایش تعیین کرد. پای در همه تحقیق دلیل ها از پرسش شاهدان آغاز کرده شده و دیگر دلیل ها تحقیق کرده شود. پریستاوی سودی خواهشمندم شاهد میرزایف را به تالار مجلسی دعوت نماید. شاهد میرزایف، شما با ماده 351 352 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان برای دیده دانسته دادن نشاندادی بر دروغ و یا سرکشی کردن از دادن نشانداد آگاه کرده می شوید. در این خصوص از شما زبان خط گرفته می شود. مرحمت در زبان خط امضای خود را گذارید. میرزایف، شما دعواگر مرادف و جوابگر را میشناسید؟ سید علی رو دعواگر همچون معلم میشناسم. اپاما باری دویم دیدیستم. دعواگر خیزید. شاهد رو میشناسم، درست میگم. شنید. جوابگر بله شاهد را میشناسم و درست میگویم. شنید. شاهد میرزایف، اوید به حالت‌های وابسته به پرونده که برایتان معلوم است به سود نشان دادید. معلم از روزی که میشناختیم همچون معلم احترام میکردیم. خلاصه ما در یک بازار شهر حصار یک مغازین داریم، کار میکنیم. معلم یک روز به مغازه ما خرید کنی آمدن. سلام علیک کردیم، پرسیدیم. با معلم گفتن یگان خدمت نیست. و ما با یک مرد گفتیم که خیر هست. و ما یک تا اجاره در کرای. یگان اجاره نیست که ما شنیم. معلم گفتن که اجاره هست. یک هفته پس خالی میشود. این مردک ما باور کردیم. خیلی یک هفته پس خلاصه اجاره افتان دادم و من مقبول شد. من با همراهی زنم یک فرزند رفتم در او خونه ششتم. پیشکی پیش پرداخت کردیم پولش. یک ساله پیش دادم. خلاصه 5 ماه معلم نآمدن. بعد از 5 ماه آمدن یک خبر گرفتن و رفتن. یک بیگونی بود. از کار اومدم. در خونه در اومدم درک شد و اعلام که همه اپامون 6 تا یک زنک بیگناه. با ما ای اپام پرسیدم که ما شما رو نمیشناسم. با همراهی 4 فرزندش. و گفته که من صاحب خونه هستم. شما رو در خونه ما اجاره شوندگان از خونه ما بروید. یعنی حالت من حیران شدم. خلاصه گفتم اگر خونه شما باشم بیام با معلم زنگ میزنیم این مسئله حل میکنیم. با معلم زنگ زدیم که معلم تلفنشون کشتگی خاموش. خلاصه با اویلشون زنگ زدم با ینگا. گفتم ینگا هم خیلی پرابلم است. چیکار کنیم؟ خیلی خونه ما اومده اشته یک زنه که بیگناه. مولت وای من یک موندگی بود، یک 2 ماه دیگهش موندگی بود. با ما ینگا گفتن که معلم در دامگیری رفته هستن، تمابات رفته هستن. بعد از 2-3 روز پرابلم شما حل می شود.
хулоса мо як рӯз шиштем, ду рӯз шиштем, як ҳафта шуд. Аз байн як ҳафта гузашт, ман як ҳафта япая нигоҳ кардам. Хӯрондум, нигоҳ кардам. барои ман дар як хона ду оила зиндагӣ кардан камтар мушкил шуд. Дигар тоқат накардам, аз баҳри ҳамун 2 моҳи мондагим гузаштуму аз хона биромадам омадам. Дар кор нестем дигар. даъвогар, шумо баёноти шоҳидро шунидед, дурустии онро тасдиқ мекунед? муҳтарам суд шунидам, тасдиқ мекунем. шинед. ҷавобгар, шумо баёноти шоҳидро шунидед, дурустии онро тасдиқ мекунед? тасдиқ мекунам. шинед. марҳамат шоҳид, шумо метавонед гузашта ба толори маҷлиси судӣ нишинед. пристави судӣ, шоҳид Тошев Исроилро ба мурофиаи судӣ даъват намоед. шоҳид, шумо бо моддаи 351, 352 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон барои дидаи дониста додани нишондоди бар дурӯғ ва ё саркашӣ кардан аз додани нишондод огоҳ карда мешавед. дар ин хусус аз шумо забонхат гирифта мешавад. марҳамат, котиб имзои шоҳидро гиред. шоҳид, шумо тарафҳоро мешиносед ва бо онҳо чӣ гуна муносибат доред? албатта мешиносам, инҳо ҳамсояи ман мебошанд. муносибати холисона. даъвогар, тасдиқ мекунед? муҳтарам суд тасдиқ мекунам, шоҳидро мешиносам. шинед. ҷавобгар, тасдиқ мекунед? бале, тасдиқ мекунам. шинед. шоҳид Тошев, оид ба ҳолатҳои вобаста ба парванда ки бароятон шахсан маълум аст ба суд баёнот диҳед. муддати 17 сол мешавад ки ман раиси маҳалла шуда фаъолият менамоям. оиди ҳолати кор чунин гуфтаниам ки дар ин манзили истиқоматӣ Марина ном шахс бо ҳамроҳии модараш истиқомат мекард. солҳои ҷанги шаҳрвандӣ онҳо ба федератсияи Русия кӯч баста рафтанд. дар бораи фурӯхтани манзили истиқоматиашон Марина ба ман ҳамчун раиси маҳалла чизе нагуфтааст. хона муддати 1 сол қариб холӣ буд. баъд муаллим ҳамроҳи аҳли оилашон омада то аввалҳои соли 2016 истиқомат мекарданд. дар тамоми чорабиниҳои ҷамъиятии баҳри ободонии маҳалла фаъолона иштирок кардагӣ ҳастанд. саҳми худро гузоштагианд ва ҳолатҳое ҳаст ки маслиҳатҳои муфид ҳам додагӣ мебошанд. вақте ки муаллим ба ҳавлӣ кӯчида рафтанд, дар ҳамин манзили баҳсӣ ҳамин бародар ҳамчун иҷоранишин омада зиндагӣ карданд. вақтҳои охир тахминан 2-3 ҳафта шуд ки дар ҳамин манзил апаи рано омада истиқомат доранд. лекин ман муаллимро ҳамчун молики асосии ҳамин манзили баҳсӣ мешиносам. даъвогар, шумо баёноти шоҳидро шунидед, онро тасдиқ мекунед ё не? ва ба шоҳид савол доред? шунидам, тасдиқ мекунам, ба шоҳид савол надорам. шинед. ҷавобгар, шумо баёноти шоҳидро шунидед, дурустии онро тасдиқ мекунед ва ба шоҳид савол доред? ман баёноти шоҳидро шунидам ва қисман тасдиқ мекунам. савол надорам. шинед. шоҳид, марҳамат, шумо метавонед ба толори маҷлиси судӣ гузашта шинед. кодекси манзили ҷумҳурии Тоҷикистон, моддаи 70, қисми 5. хонаи дигари истиқоматӣ надода кӯчонидани шаҳрвандон танҳо дар сурати зерин иҷозат дода мешавад, агар ашхос хонаи истиқоматиро худсарона ишғол карда бошанд. далелҳои парванда эълон карда мешавад. аризаи даъвогӣ оиди кӯчонда аз манзили истиқоматӣ, варақаи кории 3. нусхаи қарори раиси шаҳри ҳисор оиди ба тариқи ройгон додани манзили истиқоматӣ воқеъ дар шаҳри ҳисор, кӯчаи Абдураҳмони Ҷомӣ, хонаи 20, ҳуҷраи 28.
шартномаи ба тариқи ройгон додани манзили истиқоматӣ ки дар идораи нотариалии шаҳри ҳисор ба расмият дароварда шудааст. нусхаи шиносномаи даъвогару ҷавобгар, маълумотнома аз ҷои истиқомати даъвогар Муродов ва маълумотнома аз ҷои зисти ҷавобгар Сайдалиева. муҳтарам иштирокчиёни парванда, шумо метавонед барои пурра кардани маводҳои парванда таклифҳои худро пешниҳод намоед. даъвогар: ман пешниҳод надорам. шинед. ҷавобгар: ман ҳам пешниҳод надорам. шинед. адвокат: муҳтарам суд, ба далелҳои парванда илова надорам. шинед. прокурор: ман ба маводҳои парванда илова пешниҳод надорам. марамат. шинед. суд фикри тарафҳоро шунда дар ҷояш таъин кард. таҳқиқи далелҳо хотимаёфта эълон карда мешавад. суд ба музокираҳои судӣ мегузарад. марамат даъвогар, барои баромад кардан ба шумо сухан дода мешавад. муҳтарам суд ва иштирокчиёни мурофиаи судӣ, маълум гардид ки ҳамин хонаи 20 ҳуҷраи 28 ба ман тааллуқ доштааст ва хоҳиш мекардам аз суд ки холаамро Раъно Болуро аз хонаи ман ба дигар ҷо кӯчонанд. хона ба ман тааллуқ дорад. ҷавобгар: марамат, баромади шумо гӯш карда мешавад. муҳтарам суд, ман ин хонаро ба маблағи $300 аз Марина харидорӣ намудам. охир ҳоло айни ҳол ман бевазан, 2 фарзанд дорам. ба куҷо рам чикор кунам? хоҳишмандам ҳамин даъво рад карда шавад. ба ман кӯмак намоед. ин даъво рад карда шавад, илтимос. марамат. шинед. адвокат: марамат, баромади шумо. муҳтарам суд, ман дар мурофиа ҳуқуқҳои ҷавобгар ҳимоя мекунам ва ҳаминро гуфтаниам ки ҷавобгар Сайдалӣ ва Раъно манзили баҳсиро аз Марина Номш харидорӣ намуда ба ҷиянаш бовар намуда калити хонаашро додааст ки ӯ бо фарзандонаш иҷоранишинӣ накунаду манзили зисти ӯро нигоҳубин намояд. аммо даъвогар то аз муҳоҷират меҳнатӣ баргаштани Сайдалӣ ва Раъно манзили зисти ӯро ҳуҷҷатгузорӣ намудааст. дар ҳақиқат зини мурофиаи судӣ муайян гардид ки ҷавобгар Сайдалӣ ва Раъно дигар манзили зист доштааст, лекин ба ин нигоҳ накарда манзили баҳсӣ низ ба ӯ тааллуқ дорад. бинобар ин аз суд хоҳиш менамоям ки даъвои даъвогар рад карда шавад. марамат. шинед. хулосаи прокурор шунида мешавад. муҳтарам суд ва иштирокчиёни мурофиаи судӣ, мо имрӯз баррасӣ намудем парвандаи гражданӣ бо даъвои Муродов Саид нисбати Сайдалӣ ва Раъно оиди кӯчонидан аз манзили истиқоматӣ бе додани манзили истиқоматии дигар. тавре дар мурофиаи судӣ бо баёноти даъвогар ва ҷавобгар инчунин шоҳидон маълум гардид ки соҳибмулки манзили баҳсӣ воқеъ дар шаҳри Ҳисор, кӯчаи Абдурахмони Ҷомӣ 20, ҳуҷраи 28 даъвогар Муродов Саид мебошад ва ҷавобгар зуран ва бе ҳуҷҷати тасдиқкунанда даромада дар манзили Муродов Саид ғайриқонунӣ истиқомат дорад. ҳамчунин зимни муҳокимаи судӣ муайян гардид ки ҷавобгар Сайдалӣ ва Раъно дар суроғаи шаҳри Ҳисор, кӯчаи Исмоили Сомонӣ манзили истиқоматӣ иборат аз 5 ҳуҷра дорад. бинобар ин аз суд мепурсам ки даъвои Муродов Саид нисбати Сайдалӣ ва Раъно оиди кӯчондан аз манзили истиқоматӣ хона карда шавад. Сайдалӣ ва Раъно бо аҳли оилааш бе додани дигар манзили истиқоматӣ аз суроғаи шаҳри Ҳисор, кӯчаи Абдурахмони Ҷомӣ 20, ҳуҷраи 28 кӯчонида шавад. музокираҳои судӣ хотимаёфта эълон карда мешавад. суд барои қабули ҳалнома ба хонаи алоҳида меравад. хоҳишмандам аз ҷой бархезед. кодекси мурофиавии граждании ҷумҳурии тоҷикистон моддаи 198 қабул намудани ҳалнома дар хонаи алоҳида қабул мегардад ки дар он танҳо судяи баррасикунандаи парванда метавонад ҳузур дошта бошад. ҳузур доштани шахсони дигар манъ аст. ҳалнома дар доираи талаботи пешниҳоднамудаи даъвогар қабул карда мешавад. суд меояд, хоҳишмандам аз ҷой бархезед. ҳалнома аз номи ҷумҳурии тоҷикистон. суди шаҳри Ҳисор дар ҳайати раисикунанда Вализода бо котиби Ашуров, прокурор Холов, адвокат Раҷабов
дар маҷлиси ошкорои судӣ дар бинои суди шаҳри ҳисор 9 марти соли 2017 парвандаи гражданӣ бо даъвои Муродов нисбати Сайдалиева дар бораи кӯчонидан аз манзили истиқоматӣ бе додани дигар манзили истиқоматиро баррасӣ намуда, суд бо дастрасии моддаҳои 198, 203 Кодекси мурофиаи граждании Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳал кард. даъвои Муродов нисбати Сайдалиева оиди кӯчонидан аз манзили истиқоматӣ бе додани дигар манзили истиқоматӣ қонеъ карда шавад. Сайдалӣ ва Раъно бо аҳли оилааш аз манзили истиқоматӣ воқеъ дар кӯчаи Абдурахмони Ҷомӣ хонаи 20 ҳуҷраи 28 ки ба даъвогар Муродов Саид тааллуқ дорад, бидуни додани дигар манзили истиқоматӣ кӯчонида шавад. нисбати ҳалномаи мазкур дар муддати 1 моҳ аз лаҳзаи гирифтани ҳалномаи асоснок ба коллегияи судӣ оид ба парвандаҳои граждании суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон шикоят ва ё эътирози кассатсионӣ овардан мумкин аст. раискунанда имзо. Марҳамат шинед. муҳтарам иштирокчиёни мурофиа, муҳтавои ҳалнома ба шумо фаҳмост? даъвогар муҳтарам суд, муҳтавои ҳалнома ба ман фаҳмост. шинед. ҷавобгар با من قسمم فهم است لیکن آخه نفهمیدم آخه چخه من دعوا میکنم بالاتر میروم خونه من از چخه نوای میدید آخه این ناحقی است. مجلس سودی پوشیده اعلام کرده میشود.